салом тамошобинони азиз ва подписчикони меҳрубон, ҳама каса хушомадем ба канали мо. умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастем. чӣ хеле ки мебинен, видеои имрӯзамона аз парки назди хона, яъне парк бо номи киштӣ, ман ҳам хеле номондагимша, аз ҳамин оғоз мекунем. мо дар соат 4:30 бегонӣ, беҳад ҳаво хушрӯ, салқинак, камакак шамолам ҳастай. Кореяда уже салқини хестагӣ, ҳаво гӯем баъзе вақт хунукам мешава, боронгариам бисёр шудагӣ ва чӣ хеле ки мебинен, одам бениҳоят бисёр паркда, аз сабабе ки ҳозир дар Корея як намуд иди бошукӯҳа ҷашн гирифтаистанд дар бисёр корхонаҳову донишгоҳҳо, хулас дар ҳама ҷо одиқ аст. Аз ҳамин сабаб дар бисёр ҷойҳои гӯем парку ҷойҳои ҷойхуши анам хел одам бисёр ба чашм мерасад. Ва пеш аз влогмон оғоз кардан, ман мехоҳам ки камакак дар бораи ҳамин иди бошукӯҳ, яъне иди чусо, ки мардуми Корея ба шумо маълумот диҳам, яъне чӣ хел ҷашн мегиранд, чӣ корҳо мекунанд. иди чусо яке аз идҳои анъанавӣ аст, ки дар Корея ҳар сол ҳамин моҳи сентябр, агар хато накунам, 19-20 оғоз мешавад ва қариб ки 4 рӯз тӯл мекашад. иди чусокро мардуми Корея ба мисли иди қурбони худамон ҳам хел ҷашн мегиранд. гӯем ҳам хато намекунем, ҳамаи аъзоҳои оила якҷоя ҷамъ шуда пухтупазҳои миллияшонро омода мекунанд ва ба дидори наздиконашон, яъне биби, бобо, тағо, шахсоне ки дар деҳотҳо ҳастанд, ба он ҷоҳо мераванд. боз як намуд шириние ки маҳз дар ҳамин ид омода мекунанд, ин сонпиён аст, ки аз биринҷу лӯбиё омода мешавад. онро ба мисли хамир тунук карда, ба он ҳар намуд ранг зада, бо маҳоратона танҳо дар ҳамин ид омода мекунанд. бисёртар рӯи мизашонро бо меваҳо ором медиҳанд ва боз сурати гузаштагонашонро монда ҳамроҳи онҳо сухан мегӯянд. субҳ барвақт аз хоб хеста қабристонҳояшонро тозаву озода мекунанд ва ҳамон чизое ки пухтупазҳое ки омода карданд, ба қабристон рафта дар назди мазори гузаштагонашон шишта як гӯем ташкилӣ карда, ҳамроҳи гузаштагонашон суҳбат мекунанд. рости ин барои ман бениҳоят аҷоиб буд ва ҳатто ман шунидам, ки дар сари мазор шароб низ менӯшанд. бисёре аз бонувону духтарчаҳо либосҳои миллияшонро, ки ҳанбок ном дорад, ба бар мекунанд. ҳатман ки ман дар рӯи экран сурати либосҳошонро мемонам, нигоҳ кунед, бениҳоят зебо аст. хулас, дӯстони азиз, анам хел мардуми Корея иди чусокро ҳар сол ҳамин моҳи сентябр анам хел бошукӯҳ ҷашн мегиранд. дар тамоми гӯем корхонаву мактабу донишгоҳ, дар ҳама ҷо одиқ аст, яъне рӯзи иштироҳатӣ эълон карда шудааст. бисёр гӯем тарабхонаву кафеҳо ҳам кор намекунад. ва боз ногуфта намонад, ки дар бисёр корхонаҳо ҳар намуд тӯҳфаҳо низ ба коргарон медиҳанд. ҳозир бошад, дӯстони азиз, мо дар якум рӯзи ид, аз сабабе ки ман монтаж камтар дертарак кардам, видео сёмка кардаму монтаж ман дертарак кардам, барои ҳамин видео дертар буромад. чӣ хеле ки мебинен иҷа боз ҳамин мошинчое ки дидестен, анам хелиам да чи болотарак прокат метиҳанд, яъне ту мегирӣ 1 соат 2 соат ҳай мекунӣ, боз бурда месупорӣ. поёнтарак дар дарё, анам хел дарё аст, ки киштӣ метавонӣ киштида шинӣ. аз сабабе ки Мансур наметавонад киштида шиштан, зиқӣ мекунам, барои ҳамин мо намешинем, просто ҳам хел як тамошо мекунем. ана ин киштие ки дидестен, мешавад тори ҳамин бирои аз боло тамошо кунӣ, вале аз сабаби вирус ира ҳозир маҳкам кардагиянд, барои ҳамин болош буромадан намешавад. иҷа бошад, дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинен, намхел капачаи майдаҳак мондагӣ. одамо намхел шаб хоб мераванд намиҷада, як пикник ҷамъ мекунанд, шаб хоб мераванд, вале ба фикри ман ҳозир камтарак ҳаво хунуктар аст, барои одамое ки кӯдакиёш доранд намешавад. ина чӣ хеле ки мебинен, дӯстони азиз, ҳамашон намхел капачаҳошонро рост карда анавиҷа одиқ кардистанд. киштиам боша дам ба дам светча алиш мекунад, кабуд сурх халхир мешавад.
Шинача? тамошобинони азиз, иҷа боша мо аз парк омадем ва пеш аз рафтан харид карда будем. Ман ҷобаҷо накардам, барое ки бегашт иста буд, бевақт нашда гуфтем рафта биёем, баъд ҷобаҷо мекунем. Ва ҳозир бошам мехоҳам ки камтараками чизои корейския шумода нишон диҳам, дар бораи нақшам камтарак гап занам. Иҷа боша йогурт барои Мансур гирифтем, як 8 ё 6 дона дорад. Нархаш 3000 ё ки 3500 вон, ҳамин қадар буд. Ана иҷа боша боз як намуд ҷем, инам хеле варенӣ бигем, ҳам хеле гирифтем. Ира бисёртарак ба блинчику боз ягон намуд булочка кунам, да ҳаваё истифода мебарам. Ахоле ки да худмон тайёр мекунем ба олучаву зардолу хеле варениҳо Кореяда умуман нестай. Ана боз як намуди дига иҷа инам хел томат бигем, соус, як намуд соус гирифтам барои спагетти. Ира боша дар ҳама хӯрокҳо ман истифода мебарам. Мансурам беҳад дӯст медора. Даже ба рамёнам ҳамин намуд соусам мехӯра, беҳад дӯст медора. Боз иҷа дӯстони азиз як намуд чизи нав гирифтам. Инам хел ба гӯшти мурғ шашлик кардагиам. Анам хеле гирифтем. Якум бора ира боша дар духовка мепазам. ҳозир якҷоя мекушем мебинем чӣ хелеяй, барое ки ягон бори дига нагирифта будам. Ҳозир боша ях кардагиай, камтар ях кардагиай намешава пухта. Насиб пакоҳ ё ки ҳамин рӯз ҳатман якҷоя мепазем, видео мекунам, мебинем ки чӣ хел тайёр мешава. Ира боша дар ҳамин духовка, листои духовка анам хел фалгара монда, ягон намуд приправа медозума, насиб анам хел мепазем. Камтарак будем харид, анаи чанггирак, холодильник, навайора холодильника бо чия микроволновка ва ҳам хел чизора ба ҳамин мешакам тоза мекуна. Анаи боша губка, сабзи, пиёз, холаси ҳам хел чизо, ана помидор камтарак қиматаи Кореяда 3320 вон. Иҷа боз як намуд дига варенӣ, инам хеле кокос, ананас, олуча ва нам хеле чизо кати варенӣ беҳад бамазза. ҳозир бистед ман мекушам, шумо дар нишон медиҳам. Мансур ҳамин хел дӯст медора, магазин медорем. амира дид дод зада гирья мекуна, аввал ҳамира дар дасташ медиҳем, баъд хаб мекуна. Инами намуд намхвай дарунаш кокос, ананас бо инами олуча боша сурхакос. анавяхт ман нафаҳмидам, хеле ба фикрам Тоҷикистонда нестай. Ман рости ягон бор надидам. Иҷа бо чикен, ё ҳамаш чизои Мансур мехӯрдаги бигем. Йогурту варениву бо инами намуд чикенам дӯст медорам. Жарид мекунамша мулоимакай ба маззаакайники. Жарид мекунамша мулоимак мехӯра, дӯст медора. Иҷа кетчупу майонез. Баклаҷон обязательно. Баклаҷона ман беҳад нағз мебинам хӯрокда бамазза мекуна хӯрока. Гариб набинем ки ранга чӣ хушрай мадан хе махкул болгари ранга. Иро ҳозир ҳамаша холодильникда ҷобаҷо мекунем. Ана холодильник мо инам хеле бозҷои Мансур ҳамаш нам хе задагиай. Бо инами намуд болгар, бо чи шампиньон обязательно ирам. Пиццада бисёр медозумам. баъд на хеле чи ана чиай сир инам хеле тёрка кушодагӣ гузарондагӣ 4 пачка дора, тёрка гузаронда тайёр кардагӣ фақат барои пиццай. Беҳад нағзай. Ман инамира чанд қашидка истифода мебарам, ҳам хел нағзай. Болои пиццада чӣ мешава? Об мешава, ҳам хел хушрӯ, маззашам ба маззай. иҷа боша намак, ана чи лаблабу
рамис намхали боша пост на барои завтрак нағзай Мансурчикам намедонам ҳоли ягон бор нахӯрдай якум бора гирифтем барои Мансур намедонам мехӯрда боша намехӯрда боша ки якум бор гирифтемша агар ки махтоша бо тесра мегирем анаи боша чиз барои увалник намхали чиз гирифтам хулас намхали дӯстони азиз ҳамаи чизам нишон дода намеша ҳозир чизора мегирем камтар чи порядка мекунем гарроху баъд наи чӣ мегӯям номи ҳамаи ёди ма буромад короче барои вайайда питса ирам якум бора гирифтам намедонам чӣ хеле мебурояд якум бора гирифтам иҷа пиёзу картошкаву анам хеле чизо орда боша ай чиза кас мекунем ай интернет уҷату ҳаминҷа дӯстони азиз видеоро ба анҷом мерасонем мо далакай соат 11:30 шаб шудагӣ Мансурам ҳолиам катиман бедор ма боша ҳамин чизора кам ҷобаҷо мекунам ва насиб иншоаллоҳ пагоҳ шашлики харидагимона якҷоя духовкада мепазем ва мебинем ки чӣ хеле мебиёяд боқӣ саломату сарбаланд дар паноҳи худо ва мунтазири видеоҳои нав ба наву шавқовари мо бошед.